тоҷик. сарку чиста бародарои видеообращение ман барои бародарони тоҷика. ҳама касе мара мешиноса гӯш мекуна, гӯш куна бародаро. ҳамин қатъо мегӯм бародаро любоюд касе дар Тоҷикистон мега биё коғазат мекунам 15000 сомон бутаи Россия роид мекунам. ҳамин гапи манро бигирем ратан накунед ҳамин кора. агар ягон причина дошта бошед накунед. мақсад давно ному фамилия алиш карда бошед накунед ки намеша гузашта ҳоли системашон гарини кор касе Россияра лабои аэропорт меқапатон 2011 сол авари табуровар ки тамом соло аварит кардагӣ ҳамаи ҳамин чизо мерӯяд ҳамин кору боро карчи гапу чапо. гапи манро бигирем бародаро ягон тутами рисковата накунед. 15000 сомон пули нишуд карма валлоалам 15000 сомон удагим немихе омадум баратан инҷа қилфум ина бо 30000 40000 дига қадар каручи билет гирифтестум обратно Тоҷикистон мерам. ҳамин суханои мара касе гӯш мекунам баратан чиста адуши гуфтестум ман барои ягон кас душман нестам. ягон мақсади ма ки беазоб да братано лучи ҳамин кора накунед, ҳамин ҷогоҳои гардона ханак накунед. ин инҷа мегӯед чиста азоб мекашед. ман ин панои гап лесанда болои сарда чашмака агар намехезам ма шуморо лабо ҷура нишон метам конкретни ҷои нитодем братанҷон конкретни ҳамҷа хая 8-9 бародарем да у кабинет карочи усушда бо занаку хова қати гулакои майда гудакошон ҳамин валлоалам ё 2 солаи 3 соларам ҳаст хай 5 соларам ҳаст 10 солашам ҳаст гудакошон қати як хова а як самолёт 20 нафар гаштагием братан. як самолёт дига хуҷон омад як 4 зана гашта 4 зана гаштагиай як 2 бача ай хуҷон паридагиай наке гапи мара бигирем ҳамин жуковист ки напарем бародаро касе да гӯшо то мепара дар Тоҷикистон мега 15000 сомон бути ҳуҷҷатто мекунам роито мекунам накунед. ҳамаш машиникан пула вастанавӣ намекунан гапи чаптон вазбӣ меша хачи хела як хела қарз мекунед ҳамина системара банк мегиред ҳамин сума хатуна қашоқ накунед дар ҳамин айни кризис замоне ки тошто пул нестай накунед ҳамин кора да бародаро. ҳамин коре ки ина ма ғалдидагим дар ҳамин ситуатсия масо ина 100,000 русӣ бигем дар Тоҷикистон сухтум билет гирифтум ина бо 30000 32000 меша карочен 31800 чанд сум билет хайна 32000 ҳисоб шекрем хели билет гирифтагим бо мерем иншааллоҳ фаҳмиди хай инҷа бо чанд русӣ дар ҳаминҷа рустем агар нагири билет ин инҷа пажиз хов мерем мегам фаҳмиди закон ина мехебромадагия бародарон накунед ҳамин кора риск накунед ай банктона қарзон накунед сари бепроблемара дар проблема намонед. ягон кас бародаро ассалому алайкум бародаро касе гӯш мекуна ина гӯш куна ягон мақула накуна чотка буфаҳмада ҳамхе мақсад ҳамхели гапу чапа братано просто видео кардан намешагани ҳамата нишон метум ҷои хова чӣ хела чӣ гапа чӣ хабара ҳамара чотка нишон метум телефон дузия панои овардагием ай бизо агар ҳамин бинан ҳамин гавзанака ҳоли ҷош намебарам фаҳмиди ҳамин атадагиам ки мақсад мо ягон ҷо бо ма панои ба ҷош кардем ки мақсад ягон ҷо видео обращение накунем ягон гапу чап накунем фаҳмиди. короче касе гӯш карда бошад дар амони Аллоҳ бикушош.